ин намоиш барои онҳоест ки аз маводи нашрияҳои гуногун огаҳӣ ёфтан мехоҳанд. дар ибтидои соли нави 2020 имкон дорем шумораи аввали нашрияи пайравро дар ин сол аз назар гузаронем ва шарҳи мухтасари маводи дар он чопшударо манзури бинандагону мухлисони ин нашрия гардонем. дар саҳифаҳои аввал, дуюм ва сеюми ин шумораи нашрия доир ба ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳидоноӣ маълумот дода шудааст. аз ҷумла дар саҳифаи аввал таҳти сарлавҳаи шоҳҷоиза чунин омадааст: дар даври чорум ва ниҳоии озмуни Фуруғи Субҳидоноӣ ки рӯзи 14 декабр дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон ҷамъбаст гардид, Бунёд раҳнамо, хонандаи лицеи хусусии раҳнамо бо ба даст овардани 253 аз 10 панҷхол аз рӯи 4 номинатсия пирӯз омада шоҳҷоизаи ин озмуни ҷумҳуриявиро ба даст овард. дар саҳифаи Машъал дар бораи ҷамъбасти озмун ва ғолибони он маводи муфассал чоп шудааст. инҷо номи ғолибони ҳар номинатсия ва мукофотҳои ба даст овардаи онҳо зикр шудааст. қайд гардидааст ки озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳидоноӣ бори дигар нишон дод ки ҳанӯз ҳам ин миллати фарҳангӣ ба китобхонӣ таваҷҷӯҳ дошта нисбат ба китобу илму адаб арҷу эҳтиром мегузорад. ҳадафи асосии пешвои миллат аз эълони чунин озмун он аст ки китобхонию китобнависӣ дар ҷомеа боз ҳам бештар ривоҷ ёбад ва сатҳи маънавию ахлоқии ҷомеа, суханварию суханшиносӣ ва ба қадри сухану эҷодгарони сухан расидани аҳли ҷомеа боз ҳам беҳтар гардад. инав бад низ ҳамеша сабз маълумоти ҷолибро доир ба дарахти арчаки онро дар кишварҳои олам рамзи соли нави мелодӣ медонанд оварда шудааст. ҳамеша баҳор бошад дар бораи соли муш қисса мекунад. муш аввалин ҷонвар дар толеънома мебошад. махсусан он аз миёни ҷонварони толеънома дорои эҳтироми махсус ҳисобида мешавад. рамзи соли дар пеш истода муши сафед соҳиби заковат ва ҳисси баланд дониста мешавад. мушҳо аслан зираку доно ва ҳушёр мебошанд ва ҳамчунин дорои тактикаю стратегияи махсус дар олами худ мебошанд. рамзи соли 2020 ин металл ва ранги сафед дар симои муш аст. металл маводи сахт ва инъикосгари матонату устуворӣ, пурқувватию тобоварӣ ва сахтӣ мебошад. ранги сафед бошад рамзи покию доногӣ, ҳақиқату некукорӣ мебошад. вобаста ба ин чунин муш метавонад бо ноадолатӣ ва сахтиҳои зиндагӣ мубориза барад. ба ин хотир рамзи соли 2020 яъне муши сафед ба онҳое ки аз таҳти дил меҳнат мекунанд ва аз покию некукорӣ истифода мебаранд бурдбориҳо меорад. ҳамчунин онҳое ки бо роҳҳои нопок соҳиби чизе мешаванд ба мақсадашон намерасанд. инҷо маълумот доир ба соли кабиса низ оварда шудааст ки барои нафароне ки то ҳол намедонанд муфид аст. соли нави дар пеш истода соли кабиса мебошад, яъне дар тақвими сол як рӯз зиёд шуда ба 366 рӯз баробар мешавад. дар соли кабиса феврал 29 рӯз мебошад ки ин воқеа дар 4 сол як маротиба рух медиҳад. ҳамин тариқ шахсоне ки дар ин рӯз таваллуд мешаванд маҷбуранд дар 4 сол як маротиба мавлуди худро ҷашн мегиранд. саҳифаи шифо хонандагонро боз бо баъзе масъалаҳои бемории сил ошно мекунад ва дар вақти холӣ метавонед ҳарфёбаки мушро пур кунед. дар 7 ахтар дар бораи 7 бозии аҷоиб ки дар вақти таҷлили иду ҷашн махсусан соли нав мегузаронанд маълумот додааст. аз ҷумла бозии тӯҳфаҳо чунин сурат мегирад. ин бозӣ хеле шавқовар аст ва дар он ҳама аҳли оила иштирок карда метавонанд. бозӣ аз қутичаҳои зиёди коғазин иборат аст ки ҳар кадоми онро дарун ба дарун андохта дар дохили охирин қутича тӯҳфачае пинҳон карда мешавад ва болои қутии аввалин муаммое бояд навишта шавад. дар ҳар як кадом қутӣ муаммое навишта шудааст ва то ҳалли он муаммо шахс ҳақ надорад ки қутиро кушояд. баъди ҳал кардани муаммо қутиро кушода дохили он боз як қутии хурдтаре бо муаммои нав ӯро интизор аст. маълумоти пурраро дар бораи дигар бозиҳои ҷолиб метавонед дар ин саҳифа хонед. дар саҳифаи охири ин шумора навниҳол доир ба баргузории маҳфили ҳамеша баҳор вобаста ба эҷодиёти шоирӣ шинохта Ширин Бунёд мавод омода шудааст. инҷо доир ба ҷараёни баргузории маҳфил, меҳмонони он ва ғолибон маълумот дода шудааст. мо танҳо шарҳи мухтасари шумораи аввалин нашрияи Пайравро дар соли 2020 бароятон
пешниҳод кардем. Агар хоҳед ки ҳамаи маводи дар он чопшударо хонед, пас ин шумораро дастрас намоед. ин намоиш барои онҳоест ки ба рӯзномаву маҷалла ва дигар маводи чопӣ таваҷҷӯҳ доранд. хуш бошед.